дар шаҳри Бӯстон ҳамоиши занону бонувон таҳти унвони паём барномаи фардоафрӯзи бонувон баргузор гардид. ҳайати меҳмонон аз намоиши либосҳои миллӣ, маҳсули ҳунарҳои мардумӣ, заргарӣ, қолинбофӣ ва дигар намуди меҳнати дастии занону бонувон бозӣ намуданд. гуфта шуд, ки дастгирии давлатӣ, ташаббусҳои неку дурандешонаи занону бонувон ва пуштибонӣ аз иқдомҳои шоистаи онҳо дар меҳвари сиёсати инсондӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба нақши занон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд, ки мо нақши бонувону занон ва духтарони бонангу номуси ватанро дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа ҳамеша қадрдонӣ мекунем ва аз саъю талоши онҳо ба хотири бунёди ояндаи ободу осудаи кишварамон ифтихор дорем. дар ҳамоиш зикр гардид, ки бо эътирофи арзишҳои башарӣ ва ҳимояи манфиатҳои миллӣ дар арсаи ҷаҳон, пас аз ба даст овардани истиқлолияти комили миллӣ, тамоми қишрҳои ҷомеа, махсусан занону бонувон, таҳти дастгириву ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми арзандаро дар ҷомеа соҳиб гардиданд. маҳз ин соҳибэҳтиромӣ имконият дод, ки занону бонувон дар пешрафту тараққиёти ҳаёти сиёсиву иҷтимоӣ соҳаҳои мухталифи хоҷагии мамлакат нақши арзишманди худро гузоранд. ҳамин аст, ки имрӯз занону бонувони тоҷик ба хотири рушди ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат, аз ҷумла дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ содиқона хизмат карда истоданд. боиси хушнудии мо занону бонувон аст, ки дастгирии давлатии занон дар меҳвари сиёсати инсондӯстонӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. албатта ҷавобан ба ин ғамхориҳои давлату ҳукумат, мо занону модарони пайваста кӯшиш менамоем, ки дар рушди босубот ва ободии ватани хеш саҳми шоиста гузошта, барои муҳайё намудани ҷойҳои корӣ ва фароҳам намудани шароити арзанда ба ҳамдиёрони хеш ҷаҳду талош менамоем. дар фарҷоми ҳамоиш ба занону бонувони ҳунарманд грантҳои раиси шаҳри Бӯстон тақдим гардид. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин, Музаффари Собириён аз шаҳри Бӯстон.